моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бе пул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салом тамошобинони муҳтарам. дар YouTube канали Путки Дабру наворе баромад ки дигар Парвиз Иброҳимов збор намекушояд ва кӯмак намекунад. аз ҳамин рӯз иборатан ина имрӯз санаи 13 май ай ҳамин рӯз иборатан дига мо дар ҳамин YouTube канали худмон ягон збор намекушоем ва ягон одаман мо да муроҷиат накунем, дастгирӣ кардан наметонем. бахшиши зиёд бародарои азиз. сабаб дар чӣ буд? дар рафти барнома мефаҳмем. аввал биёед шинос мешавем ки Парвиз кист, кай ва дар куҷо таваллуд шудааст. ман Иброҳимов Парвиз Довудович, зодаи вилояти Хатлон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, миллатум Точик. ман патриоти анами ватанам, анами миллат. ва ҳар ҳаракате ки ман мекунам зарраеам боша барои ободии ватан, зарраеам боша дар дини миллати ман хирсандӣ биёра, ман и ҳаракат ман давом медиҳам ва кӯшиш мекунам ки зарраеам боша саҳми худ ман барои ободии анами ватану барои хирсандии анами миллат бигзорам. дар YouTube аллакай одат кардаем ки ҳар як наворе ки мебарояд ҳатман бояд дашном дошта бошад. албатта ин хандовар аст, аммо афсус ки чунин аст. ҳар як наворе ки мебарорӣ ҳатман гапҳои дағал мефаҳмӣ. чаро мо ҳаракат намекунем ки то ин ки якдигарро ислоҳ кунем? инсон бехато намешавад ва ягона роҳе ки ӯро ислоҳ мекунад ин сухани хуб ва тавсияҳои хуб аст. албатта ки агар мо модари ӯро дар комментария дашном диҳем, бадтар мешаваду хубтар не. дар комментарияҳо мо ҳама одамҳои бо тарбия ва худотарсем, одамҳои ростқавлу ба ислом наздикем. агар як шахсият суруд, реп, рақс пахш куна, ҳатман ҳамин комментария ҳаст. эй фалониёча, ай худо наметарсӣ? о ту худат ай худо натарсидӣ ки аввалаш даруни ҳамун рақс даромадӣ ва бо даҳанта ба дашном олуда кардӣ? ин хел шахсиятҳо ном доранд лицемер, яъне кореро ки худшон мекунанд бояд дар публика дига каса насиҳат кунанд ки накун. агар имрӯз мо ҳамун нафарое ки дар комментарияҳо менависем эй ай худо наметарсӣ бира намоз бихон, агар дар ҳақиқат шахсиятҳои дуруст мешдем, ҳеҷ вақт просмотрҳои сурудову рақсҳо, ҳақоратҳо, видеоатлетҳо ва консертҳо 1 миллионӣ намешди просмотрҳои шахсое ки баҳри шумо наворҳои хубу тарбиявӣ, инсондӯстӣ, ватандӯстӣ ва ғайраҳо мекунанд, ай ҳамин одамҳо миллион мешуд. лек афсус мо худмона фиреб мекунем, фикр накарда гап мезанем. айнан ҳамин гапҳову чизо сабаб шудест ки нафарое ки мехоҳанд ба кори хайр даст зананд, хонаи як камбағалро ёрдам кунанд, боми як хонара пӯшонанд, як гӯшаи ватана обод кунанд, ай рӯи ҳамин хел суханҳо дилшикаста мешаванд. ҳақорат кардан, яъне занта фалон кунем, модарта фалон кунем, хоҳарта фалон кунем, отчата фалон кунем, апата фалон кунем. модари ман модари муъминатонай, хоҳарои ман хоҳарои муъминатонай, падари ман падари муъминтонай. яке ҳақорат чӣ кардем? ай рӯи суханҳои Парвиз маълум аст ки ай рӯи комментарияҳо гапҳои дағали одамон дигар намехоҳад дар YouTube збор кушояд. ин корҳо аз куҷо сар шуд? ин корҳову гапҳо буданд ва баъд аз оне ки Парвиз ба Зелимхан муроҷиат кард ки ёрдам мекунӣ, тавре ёрдам кун ки ба иззати нафси дигарон нарас, яъне дигаронро пас назада кӯмак кун. байни онҳо нофаҳмие шуд ки агар бо диққат гӯш карда бошед, сабабгори асосияш боз ҳамон Тоҷике буд ки ба Зелимхан мегӯяд ки тоҷикон ба ӯ кӯмак накарданд. Ты скажи, брат, сколько людей ты обращался, да, которые называют себя блогеры, да? Именно... Всем почти писал, брат, я всем почти писал. У меня есть переписки, я почти всем писал, брат. Ты 7 писал. Результат какой, брат? Скажи мне, пожалуйста. Результат никакой, брат. А даже не прочитайте SMS, брат. дар вақти гап задани ҳамон шахс рақамҳои телефонаш намоён буд ва баъди тафтиш кардан диданд ки ҳамон шахсе ки мегӯяд тоҷикон кӯмак накарданд. ина бинед бародаро, ина ми мардак номи рош 920 982 65 54 кадоми Зелимхан да гуфтаге ки ма ҳама ҷо навистима да кӯмак накардан ко ман намедонам ин Зелимхан чӣ шон мешава. ина 29 апрел олбанага ки и видеои ма пеш айвай буд, видеора дина ҳак партофт, дина 1 май буд, дина видеора партофт. ина нигоҳ кунем 29 апрел инами инсон да ба номи Имран, инаҳа
мада карташа партофтагиай бо нависаги рахмат апаҷон дай Аллах ва вашей семье и вашим детям всего самого хорошего. Инаҳа картаи ма сум гузарондагӣ. Навистум ҷазакалло хайран. Гуфтум мада я тамхели видеоотчёт мекунен, роӣ мекунен. Ина нависта нигоҳ кун. овозиш пастай гуфтага ним соат пас гуфтай мерам магазин харид мекунам, видео мекунам. Инаҳа. Салом алейкум амада апаҷон, ҳазор раҳмат шуто ёрдам кардед. ҳазор раҳмат аймона гарда, аллоҳ гарда апаҷон. худо хайртона қабул кунад. афсӯс ва сад афсӯс ба ҳамин хел мардҳое ки худшона мард гуфта гап мезананд ба суханҳои фиребу шайтонӣ байни мардум нофаҳмоиву ҷанг меандозанд. аз ин кори ӯ шахс Зелимхан хабардор набуд ва намедонист ҳақиқати ин кора. биёед бародаро дурия набошем ва ҳар як мушкиле ки пеш меояд албатта ки худованд роҳи ҳалли ин мушкилиро низ медиҳад. биёед миллати худро байни дигарон пас назанем. биёед дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем то ин ки ҳар чи зудтар ин вабо аз рӯи олам нест шавад. ин мушкилиҳо дар тамоми дунё аст ва иншаалло ки ҳал мешавад. дар охир ба Парвиз Путгидабру муроҷиат карданем ки аз ин корҳоу гапҳо дилмонда бояд нашавад ва кори худро бо бародароне ки ба ӯ бовар мекунанд идома диҳад. албатта имрӯзҳо ба ҳар кас бовар карда чунин маблағ равон намекунанд то ин ки хайри онҳоро ба хайргиранда расонад. ман чизе ки шумо да гуфта будум криша янами бародара як бародар ба уҳдаи худаш гирифта буд ва мо аю бародар ном намебарем ба хотире ки ҳамхе хоҳиш карда буданд. нафароне ки мегӯянд чӣ кор кардиянд биёед якчанд корҳои Парвиз ва он бародароне ки ӯро дастгирӣ карда ин корҳои некро анҷом доданд бубинем. ман гадо шидам, ман талбандагӣ кардам ва хостум мардуми мазлум сер бошад. ман имрӯз бисёр одамо мара талбанда мегӯянд, бисёр одамо гадо мара мегӯянд. ман хостум талбанда ҳам шидам, гадо ҳам шидам, диздам шидам, мошенникам шидам ва ман хостум ки мардуми мазлум сер бошад, мардуми мазлум азоб накашад. дар охир бародаро ба ҳар як таи шумо сарбаландию тансиҳатӣ орзумандем. худованд нигаҳбони ҳар як таи шумо ҳар куҷое ки бошед сарбаланд бошед. то барномаи оянда.